ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 2 июли соли 2021 1000 рубл 154 сомонию 70 дирам, $100 1132 сомонию 10 дирам. дар имрӯзанавормон 13 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз Душанбе, Хуҷанд, Бухтар ва ғайра. барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. агар хона гуфтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хели хона шуморо дар кор. бисёр бад гап намезанем, рафтем. якум сар мекунем аз шаҳри Душанбе. як хонага квартира бо масоҳати 33 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои новостройка. қарор аст дар поёни корвон, яъне аз 10 дарвоза як 3 километр поёнтар тарафҳои Гулбутада об свет ҳама вақта ҳасте, ҳуҷҷатош 100%, техпаспорт дорад, ремонт дорад, бо чизу чораш фурӯхта мешавад, яъне холодильник, стиралка, қолин, парда, кухни гарнитур яъне ва дигар чизҳои лозимӣ. хона ҳамаш меистад, медарои зиндагӣ мекунӣ. нархаш 155 000 сомонӣ мебошад. рақамҳо дар рӯи экран. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, посёлкаи Мис, 4 сотих замин, 3 дар хона, кухни, ҳаммом дар дохилаш, 220 000 сомонӣ мебошад нархаш. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экрана. Тоҷикистон ва Россия рақам доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Норак. як хонага квартира бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар 4-ум ошонаи бинои советӣ ҷойгир аст. хона тайёрай медрои зиндагӣ мекунӣ, ремонт дорад ва қарор аст дар Электрон, шаҳри Норак. нархаш бошад 140 000 сомонӣ мебошад. боз савдоам дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе аз 9 километр хоҳиш кардан. марҳамат. як хонага квартира бо масоҳати 26 метри квадратӣ. хона ремонт дорад. дар якум ошонаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошона иборат мебошад ва доми открытый лестница. балкони калон дорад, бо оби гарму хунук таъмин аст. дар атрофи дом масҷид, мактаб, садик, гимназия, бозор қарор дорад. дар дуюм ошонадам доранд хонаи фурӯшӣ, лекин нархаш фарқ мекунад. метавонед ба рақамҳое ки дар рӯи экрана занг занед. рақамҳои соҳиби хона мебошад. нархи ин хона бошад 190 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. як хонага квартира бо масоҳати 43 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 6 ошона иборат мебошад ва хона бе ремонтай, коробка. айни ҳол сохтмони домам рафтестай, фасадша задестанд ва бояд то сентябри соли 2021 ҳатман супоранд шавад. қарор аст дар 13-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд, наздикии масҷиди Такво. нархаш бошад 153 000 сомонӣ мебошад. ва дӯстони азиз, хотиррасо мекунем кадоме надонад, домҳое ки то 6 этажай, дар хали домҳо лифт часпонда намешавад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. як хонага бо масоҳати 35 метри квадратӣ дар 5-ум ошонаи бинои советӣ ҷойгир аст. хона ремонт дорад ва қарор аст дар 8-ум микрорайон, доми 35, шаҳри Хуҷанд. нархаш бошад 180 000 сомонӣ.
дӯстони азиз, дастгирии шумо барои мо хеле муҳим мебошад. Барои ҳамин ҳатман лайкро монед ва дар каналмон подписатсия кунед, то ин ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Агар ягон пешниҳод доштагӣ бошед, ҳатман дар комментария нависед. Мо ҳама пешниҳодҳои шуморо қабул мекунем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. як хонага квартира бо масоҳати 47 метри квадратӣ шуморо метавонем ба ҳазур ба ду хонага табдил тиҳед. Дар чорум ошонаи бинои новостройка ҷойгир аст. худи бино аз 7 ошона иборат аст. айни ҳол сохтмони бино рафтестай, худи хона бошад, беремонтай, коробка. дар нефтяник қарор аст. Нефтяник кадоме надонад, ин дар роҳи Душанбе Ваҳдат қарор аст, яъне тақрибан 2-3 километр берун аз дарвозаи шаҳри Душанбе. Дар лаби роҳай ва рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, ин рақамҳои агентства мебошад. Духонага ва сехонагаам низ доранд. Боз дигар хонаҳо дар дигар ҷойҳои Душанбе низ доранд. марҳамат, муроҷиат кунед. нархи ин хона бошад 119 000 сомонӣ мебошад. боз арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар. пештара Корхонтепа. ду хонага квартира бо масоҳати 58 метри квадратӣ дар чорум ошонаи бинои советӣ ҷойгир аст. худи бино аз 4 ошона иборат аст ва қарор аст дар кӯчаи 1 май 4А. хона дар маркази шаҳр ҷойгир мебошад ва бо тамоми шароитҳои лозимӣ муҳайё шудааст. обгармкунак ва насос дорад. дар наздикии хона боғи марказӣ, бонкиесхата ҷойгир мебошанд. барои маълумоти бештар ба рақамҳои зерин занг занед. нархаш 210 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. хонаи заминӣ аз шаҳри Бухтар хоҳиш кардан. марҳамат, як этажа ҳавлӣ дар 3 сотиқ замин, 3 дар хона. худи хона воқеъ аст дар маҳаллаи Ҳоҷи Шариф Бешқапада. хона дорои 3 ҳуҷраи хоб, як кухнӣ, як ҳаммом мебошад. нархаш 250 000 сомонӣ савдоам мешавад ва алишам мешавад. метавонем ба ҳазур вариантотона пешниҳод кунед. хонаи кредит аз ноҳияи рӯдакӣ хоҳиш кардан. марҳамат, як хонага квартира бо масоҳати 47 метри квадратӣ дар ҳафтум ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 7 ошона иборат аст ва хона беремонтай, коробка, айни ҳол сохтмони домам рафтестай. қарор аст дар ноҳияи рӯдакӣ назди бозори Сафина, яъне маркази ноҳияда. нархаш бошад 166 000 сомонӣ мебошад. боз савдоам дорад ва рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, ин рақамҳои худи фирмае ки ҳамин дома сохтсода, яъне номерои застройщик аз 37 то 68 квадрата доранд. як хонага ва ду хонага кредити бефоиз метиҳанд, яъне ипотека. марҳамат, муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. як хонага квартира бо масоҳати 46 метри квадратӣ дар чорум ошонаи бинои 4этажаи кирпични советӣ. хона ремонти миёна дорад ва ё якхонагара ба духонага табдил додагиянд. свет, обуш ҳамавақта ҳастай, отоплениям дорад. дар наздикиш мактаби 51 пушти циркда қарор аст. нархаш бошад 280 000 сомонӣ мебошад. боз арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Панҷакент. ду хонага квартира бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар чорум ошонаи бинои новостройка. хона беремонтай, коробка ва ҷойгир аст дар бинои истиқоматии маҷмӯаи истиқоматии тиҷоратии Панҷакенти нав бо тамоми шароити зист, яъне паркҳои хурд,
ҷои футболбозӣ, маркази гармдиҳӣ, бассейн, фитнес-клуб, боғчаи бачагона, мавҷи истиқлол, интернети баландсуръат ва ба мошинам иваз мешавад. Нархаш 180 000 сомонӣ. Боз муомилаам дорад. заминифурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат 6 сотиқ замин қарор аст дар ҷамоати Карими Исмоил, худи посёлка аз шоҳроҳ 300 метр дур мебошад. Шоҳроҳи тарафи роҳи Норак, Кӯлоб ва Данғара мебошад. Нархаш 35 000 сомонӣ бо арзон мешавад. Соҳибаш дастрочна пул дар курай, ҳуҷҷатош 100%. ва бо ҳамин замин мо навормона тамом мекунем ва хайрхуш мекунем. Дӯстони азиз, раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. То боздид, барори кор шумо дар